салом алейкум бародаро, салом алейкум дӯстони азиз. Ин ман ҳастам бо шумо доктор Беруз. Ҳамеша тансиҳати хонавод бошед. Инам ман мисол дар больница қарор дорам. Як беморе ки мақсад як рӯз пеш мақсад ба скори помощи овардагиш будем. Ин больница фақат нигоҳш кардастем, фақат баъд яъни бо мебарем дар ҷои худмон нигоҳ биниш мекунем. Бародарони азиз, бемор мешавед, худованд бемор нашавед, якум думеш ки агар бемор мешавед, рӯзотон сахт мешавад, нигоҳбин надоре, ягон одаме ки нигоҳбинтон наметавона карда, метавонед шумо ба ман муроҷиат кунед. Ман шуморо иншоалло ки дастгирӣ мекунам. Ва ногуфта намонад ки духтури кардиолог дорем, ҷо аллакай метавонем муроҷиат кунем ба кардиолог, ҷо аллакай кардиологи мо беҳад духтури хуб аст, дар шаҳри Москва таъмин кардаги аст, умуман аспирантура, ординатура таъмин кардаги ва метавонем муроҷиат кунем. Иншоалло ки аппарати ЭКГ-рам гирифтаги метавонем ки ҷо аллакай кардиолог, нейропатолог ҷо аллакай дорем. Метавонем муроҷиат кунем, дастгиритон мекунем иншоалло. Хай чуноне ки меган, мисол арзон бо нархҳои арзоне аст ки мақсад шумо худтон выгоднее шумо дорад. Ва падарон модарон касоне ки аз бемории дил ранҷ муроҷиат кунед ва медонам ки дар шаҳри Москва намедонед ки мақсад ба кадом доктор муроҷиат кунед, аллакай метавонед ба мо муроҷиат кунед, дар WhatsApp банависед, арзуи записитон бимонед, мақсад мо қабултон кунем, дар чикунем записитон. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон бошад, тансиҳату хонавод бошед.